вақте Мбаппе миллион кор мекунад ва бо президенти Фаронса муносибаташ хубу, ҳамчунин сабаби дар ПСЖ монданаш аст, пули зиёд дорад. Албатта ки бояд ин қадар маблағро ягон ҷо сарф кунӣ, ҳамин хел не? Килиан Мбаппе ба чӣ кору сарфаи пул мекарда бошад? Мбаппе аз дигар бозингарон дар ин маврид фарқ намекунад. Борҳо ӯ нишон додааст ки барои чизҳои бефоида он қадар маблағ харҷ намекунад. Мақсад Мбаппе ҳатто Феррари надорад ё ин ки Порш. Бешухӣ? Сабаби ин бошад надоштани шаҳодатномаи ронандагӣ аст. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. Дар Yagex регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дастаи ПСЖ қариб $14,000 барои харҷи роҳи Мбаппе пардохт мекунад то куҷое хоҳад равоо кунад. Масалан мағозаҳо, клуб, тамринҳо, хулоса ҳама ҷо. Вақте ӯ бо ПСЖ соли 2017 шартнома баст, ҳама мунтазири он буданд ки Мбаппе чизҳои гаронарзиш мегирад. Аммо бачааки содда бо Volkswagen Tiguan мегардад. Ба гуфтаи Мбаппе мошини ӯ мисли дигарон оддӣ нест. Ӯ зиёдтар пул дод то ин ки беҳтар бошад. Яъне баллонҳои мошин хубтар, дохилаш зеботар, курсиҳои роҳат ва ғайра якҷоя ба маблағи $60,000 тайёр шудааст. ӯ ҳамчунин мошини электронии ID4 дорад. Ин мошинро бошад бо $50,000 харидааст. Дар ин бора хабарҳои зиёд намебароянд то он даме ки Мбаппе Lamborghini ё Ferrari нагирад. Ба инам нигоҳ накарда Мбаппе Mercedes GLE бо маблағи $80,000 дорад. Агар дар мошинҳо сарф накунад, пас аниқ хонаи гаронарзиш дорад. ё ҷазираи алоҳида ё хонаи ҳамсояҳояшро низ харидааст. Монанди Месси? Не, ин ҳам бадвоима нест. вақте Мбаппе фаҳмид ки Неймар пентхауси қимате дар Бразилия харидааст, рафта аз Париж хонаи 12 хонаи хобдоштаро иҷора гирифт. Истед. Мбаппе иҷора гирифт? Ин бача аз дигарон тамоман фарқ надоштааст ку? Хай, идома медиҳем. хонаи Мбаппе таваққуфгоҳи калон дорад, ҳамчунин толори баскетбол, китобхона, ҷойи машқ, сауна, ҳавз ва аз инам муҳимтар ҳамоми туркӣ дорад. Мбаппе оилаи худро дӯст медорад ва онҳо ҳама якҷо зиндагӣ мекунанд бо модараш, падараш, бародараш ва дигар ҷиянҳояш. Окей, агар Мбаппе ба худ ҷазираи алоҳида нагирифта бошад, пас болои пулҳояш хоб меравад? ӯ медонад чӣ хел саёҳати хуб гузаронад. Вақте Роналду бо оилааш миллионҳо барои як саёҳат сарф мекунанд, Мбаппе ба Марокко бо ҳамдастааш Ашраф Ҳакимӣ меравад. Ҳамчунин ҳама оиларо бо худ мегиранд. баъзан кунҷковон ӯро дар яхтаҳо низ ёфта буданд, агар фаромӯш накарда бошед. Хоб, вақте ки бисёр футболбозон барои соатҳои худ ҳазорҳо сарф мекунанд, Мбаппе ба худ соати хавлот гирифт. Дар асл пешниҳоде буд ки рад кардан намешуд. барои тарғиби ин соатҳо ӯ ҳамчунин миллионҳо доллари дигар гирифтааст. барои Мбаппе бошад соати махсус бо 18 карат тилло маъас аз ҳамин ширкат туҳфа шудааст. нархаш $93,000. ана ин соатҳои Unico 2 бошад $20,000 нарх доранд. яъне ки Мбаппе қопча пулҳои худро барои харидани соат холӣ намекунад. ӯ ҳафтае $1,000,000 кор мекунад. вақте Мбаппе ҷои сафар кунад, ӯ аз класси якум, бизнес класс ё эконом класс истифода намебарад монанди мо. Мбаппе бо тайёраи шахсӣ меравад. Месси, Роналду, Ибрагимович ҳама тайёраҳои худро доранд. Мбаппе пулҳои худро дар бонк нигоҳ медорад ва тайёрае ки истифода мебарад $20,000 дар як соат арзиш дорад. ман медонам шумо чӣ фикр доред, вале Мбапперо модараш назора мекунад ки яке аз пули зиёд маст нашавад. модараш ҳама интихоби Килианро аз назар мегузаронад ва ба шарофати ӯ фонде кушода шуд ки ба кӯдакони нодор кӯмак мерасонад. хулоса Мбаппе ба ҷои Lamborghini, Ferrari ва яхта кӯмак кардан ба дигаронро интихоб кардааст. масалан соли 2018 ҳама даромади аз ҷоми ҷаҳон буда ва бонусҳо барои хайрият ҷудо кардааст. ҳатто як танга нагирифт. барои ҷустуҷӯи ҷасади Эмилиано Сала Мбаппе маблағи калон ҷудо кард. дар замони коронавирус бошад, Мбаппе ба кӯмак кардан идома дод. қаҳрамони ҳақиқӣ. Мбаппе як ташкилоте бо номи KM дорад. ин ширкат ба навадааш кӯдаки дар Париж буда кӯмак кард ки ба орзуи худ расанд. медонед чаро ин корро мекунад? чунки худ аз ҳамин рӯзҳо ба машҳурият расид ва дарди мардумро хуб медонад. ӯ аз худ ёдоварда ба дигарон кӯмак мерасонад. сармоягузориҳои Мбаппе ба дигар соҳаҳо низ зиёд ҳастанд ки даромади ӯро дучанду сечанд мегардонанд. шояд ба наздикӣ хабар ҳам барояд ки Мбаппе миллиардер шудааст. хайр, чӣ гуфтан мумкин? бигзор шавад ва кӯмак кардан ба ниёзмандон низ ҳамеша дар корҳои ӯ ба чашм расад. ба ҳамин навори мо ба поён мерасад. агар навор ба шумо писанд омада бошад, лайк гузошта обуна шавед. то наворҳои баъдӣ, хайр дӯстон.